Салом дӯстон, ин ҷанга тамошо кардед? Kein Problem. Das macht ja auch was mit dir als Kämpfer. Wahid geht runter und das Ding ist gleich durch. Wahid versucht sich irgendwie noch da rauszuretten. Gerd Richter schaut sich das Ganze gerade sehr präzise an. Nazarov setzt jetzt nach und ist im Begriff, hier den Sack zuzumachen. Eingeschalten ist und versucht jetzt mit dem Kimura. Der kriegt den Sweep. Ich glaube das aber nicht. Irgendwie kommt er das. Will nicht abklopfen. Ich weiß nicht, wie seine Schulter das aussieht. Da ist der Kampf! Was für ein Kampf! Wahid Najant durch Submission in Runde 2. Und das, obwohl er eigentlich schon tot gesagt wurde. Wahid, the Stone Eater, Najant! ин ҷанга ман тамошо кардам, хеле ҳаловат бурдам ва каме зиқ шидам ҳам гум мешавад, чунки ду марди тоҷик ҳастанд. Якташ аз тарафи Афғонистон аст, тоҷики Афғонистон, ва якташ аз Тоҷикистон аст, тоҷики Тоҷикистон. Пас аз зарбае ки Фаридун Шоҳназаров зарба зад Воҳида, ман гуфтам ки бовар кунед бачако, пас аз ин зарба Воҳид нахоҳад хест, лекин ин гуна қаҳрамонони тоҷик, якташ Рустаму, якташ Суҳроб дига ҷасоратии худро нишон дод Воҳид, ва пас аз ин зарба бо дасташро чӣ гуна қапида, чӣ гуна баливой кард ва бурд кард. бовар кунед, ӯ тоҷики тоҷикистониам ки Шоҳназаров аст, ин қадар тоқат карданам на ҳар кас метавонад. Ҳар дуяшон ҷасоратии қуввати худро нишон доданд, адолатии худро нишон доданд, ва пас аз ҷанг ягон чизе суханои гапи кабеҳи чизе набуд. Бо як дӯстиву бародарӣ ҳаст. Якчанд видеонаворро тамошо кардам. Рӯз дигар ман оиди ин ҷанг чӣ хабаре надоштам. Якчанд видеонаворро тамошо кардам ки тоҷики тоҷикистонӣ, яъне Шоҳназаров Фаридун узрхоҳӣ мепурсад аз зарбаи задагиш, ва пеш аз ҷанг мегӯяд ки ман намехостам ки бо тоҷики афғонистонӣ ҳамзабон, ҳаммиллат, ҳамватан беҷангам, аммо ин мусобиқа ҳаст ва ман бояд иштирок кунам. Аз он ҷумла тоҷики афғонистониам ин гуна суханҳоя мегӯяд, ва ҷанга дидам ба худо ки хеле ба ман маъқул шуда. Бо чихе гуфтам, зиқ шудам, чунки он зарбае ки зад аст, пас аз ин зарба Воҳиди назҳанди афғонистонӣ, тоҷики афғонистонӣ хулоса дандонаш шикаст, чӣ коре шудааст ки ба ӯ тансиҳатӣ хоҳонем ва худо насибиш кунад тезтар шифо гирада, пас бо баргардад ба ин гуна варзиш ва худо мададгораш ва парчами Афғонистона, тоҷикони ҷаҳона бо муаррифӣ кунад. Ба тоҷики Тоҷикистонам ин гуна шифоӣ ва бозгашт ба мусобиқа ва баланд бардоштани парчами Тоҷикистон ва миллати тоҷикони дар дунё хоҳонам. Аммо як чӣ гуфтанӣ ҳастам ки якчанд видеонавор тамошо кардам, бисёри бачаҳо механданд, бар ҳоли тоҷики тоҷикистонӣ механданд, бо як хелош механданд, бар ҳоли тоҷики афғонистонӣ механданд, мегӯянд ки хуб яктеш бурд кард, яктеш бой дод. бачаҳо, ин варзиш аст, ягон ҷои ханда нест. бовар кунед, пас аз ин мусобиқа ӯ дардое ки ваё доранд, он асабое ки вайрони онҳо доранд, бовар кунед на ҳар кас дорад, ва ин гуна дард асабоя бо соз кардан хеле душвор аст, ва ба ин гуна ҳолатҳо мо бояд нахандем, ва ҳамчун мо як миллат ҳастем, бародаро, мо як миллат ҳастем. Тоҷики афғонистонӣ, тоҷики тоҷикистонӣ, тоҷики дигар дунё, ҳама мо як мусалмон ҳастем, як ҳамзабон ҳастем, як ҳамватан ҳастем. Аз он ҷумла тамоми мардуми Афғонистонам, мардуми Тоҷикистонам мо дӯст медорем, ягон душмание надорем, бародаро. Инам хеле мусобиқаҳо моро як сарҷам мекунад, фаҳмидед? Як сарҷам мекунад, як кас бурд мекунад, як кас бой метиҳад, мушкиле нест. Ба Воҳид Назҳанди афғонистонӣ ва ба Фаридуни Шоҳназарови тоҷикистонӣ бо дар оянда бурдиҳо ва кушоишҳои корро хоҳонам. Ассалому алайкум, зиндаву сарбаланд бошед.